салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро любой намуд мотоблокҳо ҳастанд. мотоблокҳои нав, кӯҳна, қимат, арзон, любой намудаш ҳаст бародаро. аз шарқу ноҳияҳои тоҷикистон баҳри шумо омода кардагием. видеонаворро пешкаши шумо иншоалло мекунем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо ҳамеқа хоҳиш як дона лайки бепула биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои WhatsApp ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. мотоблок 178 9 қувваи аспа дорад. нав ай Россия ай Москва овардагия бародаро. нави пачка ай ҷош заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша бародаро гуфтагӣ неста. гуфтагия ки кадми харидори аниқ боша занг занад, ман худам нархша мегӯям. дар мо гуфтагӣ неста. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш соза ай ҷош заводид мешавад. ягон камбудӣ надорад. то ҳатара документ дорад бародаро мега. касони харидор бошед ё нашод ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. бародаро мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 7 қувваи аспа дорад. срочно сум дар кора мега. дар коршида мефурӯшимаш. мотоблок ҳамаш 100%. занг занед мега, бо чақчақ мекунем. қатиш фреза гандум даравак дорад. мотоблока 7500 сомонӣ мега бародаро. бо савдо карда мешавад. ина мотоблока бародаро худтон бинед. и гандум даравак шай. касони харидор бошед ё нашод ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, ай 7500 сомонӣ бо арзон карда мешавад. касони конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. мотоблок 178 бародаро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дизелния бародаро. навай документ дорад. ҳамаш 100%. срочно мефурӯшӣ мега. сум дар лозим шидагиай. нархша 10500 сомонӣ мега. бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. ина мотоблока бародаро худтон бинед. ай ҷош заводид мешавад. клиқати. касони харидор бошед ё нашод ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ай 10500 сомонӣ бо савдо карда мешавад. марҳамат бародаро занг занед. ина бародаро дита мотоблоки фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нави пачкаҳан. нави пачкаҳан бародаро бензиниян. ҳардаш бензиниян. 6700 сомонӣ шу мега. бо савдо карда мешавад. қатишу фреза доранд. ҷифкинак бародаро доранд. касони харидор бошед, ай 6700 сомонӣ бо савдо карда мешавад. дар ҳолати хуби техникиянд. касони харидор бошед нашод ин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ин мотоблок худаш дастрас кунед. ина бародаро заводи мотоблок дар шаҳри Душанбе. любой намуд запчаст, ай трактора, ай мотоблока, ҳамаи намудша запчастка ами занг занед, заказ кунед. ами бародар туғрӣ мекунад ина мотоблокош. ина меё ҳамаш мотоблокҳои фасон нав пачка ай 23500 сомонӣ ҳамин мотоблокҳо сар мешавад. чанд намуд дорад. любой намудаш ҳаст бародаро. касони харидор бошед мотоблок ё нашод мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед ё заказ кардан мехоҳед барои трактору мотоблок, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. мотоблок 178 бародаро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. срочно фурӯхта мешавад. 10500 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. сум дар коршай бародаро. срочно сум дар коршай. 9 қувваи аспа дорад. ина сурат ҳуҷҷат ҳамаи чи худаш дар ҳамин рӯи экран навистагия чӣ дора надора. даншод ҳамин мотоблок навистагия ай ҷош заводитан мешидаст бародаро. касони харидор бошед ё нашод ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мотоблок дастрас кунед. бародаро мотоблок ганта 9 қувваи аспа дорад. қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина мотоблока худтон бинед бародаро. состояниш 100%. гаранти қатъӣ 7000 сомониш мега. бо гуфтагия ки конечно савдо карда мешавад. ай 7000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод ҳамин мотоблок бародаро фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблок қарор дорад бародаро дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомид. дар ҳолати хуб қарор дорад. плуг қатишай бародаро. дигар чизош ина маълумотош ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагиай.
нархша 20000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Чанд чизига қатишам фурӯхта мешавад. Картошка, чинак, хай дигар ғайраҳош дар ҳамин рӯи экран нависагиай. касоне харидор бошед нашод ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, ин рақамҳош дар рӯи экрани шумо ай бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародар ҳама чира дорад, картошка, канак, плуг, ҳама чира дорад. марҳамат, занг занед. мотоблок бародаро қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ. мотоблок бензинӣ ай бародаро 7 қувваи аспа дорад. 4500 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ай 4500 сомонӣ қатиш ҷифкнак дорад. навай мотоблок бензинӣ ай. касони харидор бошед ё нашуда ин мотоблок бародаро фаҳмидан мехоҳед, ба рақамҳои болои экран буда занг занед. 72 қади бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. фреза барои мотоблок бародаро қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғонтепа. инами ду чиз барои мотоблок фурӯшӣ ай 16 сомонӣ сар мешавад. хай қимати арзон чанд аму чай ай 16 сомонӣ сар мешавад. касони харидори бештар маълумот мега дар рӯи экран қатъи занг ба рақамҳои болои экран буда занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин чизо дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. мотоблок бародаро қарор дорад дар ноҳияи муъминобод. мотоблок нав мебошад мега харидори аниқ бошад, занг занад бо савдо мекунем. ина бародаро мотоблока бинед чӣ хеле нави фасон ай. нархшам соз ай 24000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. харидори аниқ бошад бо чақчақ мекунем мега. дизелни ай мотоблок. касоне харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо 45 қатъи занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мотоблок дастрас кунед. марҳамат. мотоблок бародаро 186 қарор дорад дар шаҳри ҳисор. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хай дар шаҳри ҳисор гуфтем бародаро навай дизелни айҷош заводид мешавад. қатиш фреза дорад, ҷифкнак, яъне ҷифкнак бародаро. мотоблок чам 100% бештар маълумот меояд. ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия чӣ дорад, қатиш чӣ надорад, ҳама чизаш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. нархша 11400 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе. бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, занг занад, дигар хел савдо мекунем мега через телефон. айна бародаро 8500 сомониш мега қатиш ҷифкнака бо тари ала гандам дравак дорад. бештар маълумот мега ба телефон қатъи занг занад, ё биёй ай пеш чақчақ мекунем, бо савдо мекунем. ай 8500 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. мотоблок бародаро қарор дорад дар шаҳри турсунзода. 12 қувваи аспа дорад. соли баромадаш 2020 солай. 4 баллони нав дорад. ҳамаи чизаш 100%. бештар маълумот ҳамаш ина дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. қатиш чӣ дорад, чӣ надорад, чӣ фурӯхта мешавад, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия. дизелни ай 26000 сомониш гуфта истааст. бо конечно савдо карда мешавад. клик қатъи заводид мешавад ба фикрам. аккумулятори нав дорад. ҳо бародаро, клик қатъи заводид мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мотоблок дизелни мотоблок навай ба фикри ман 186 ай қарор дорад дар шаҳри душанбе. 12 қувваи аспа дорад. аккумулятор қатъи заводид мешавад. қатиш комплект ай фреза, плуг, ҳамин чизошам қатиш фурӯхта мешавад бародаро. нархша 11500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. мотоблок бародаро хонда қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ноҳияи 5 ай россия овардагия бародаро 15 лашади сила 15 қувваи аспа дорад мега, намедонам иш чӣ хеле ай. мотор, коробка себ, ремонт нест мега. ҳамаш соз ай. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагия. нархаш 9000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. мотоблок бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе. 9 қувваи аспа дорад. навай бензини бародаро ай россия овардагиам мега. ҳамин соҳибаш гуфтагия пачкай ай россия овардагиам, кор фаҳмидагӣ нестак.
6000 сомониш мега пашти бепул бародаро 6000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ин ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ай. касоне харидор бошед ё нашод ҳамин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок нева 2 қарор дорад дар шаҳри Данғара. фавран фурӯхта мешавад мега. маълумоти бештар бо телефон. ина бародаро қатиш нига чӣ дора мотоблока бинед, нига трактори калон дар корам намешавад. нархша 6000 сомонӣ мега, бо конечно савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод ҳамин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, рақамҳои ҳамаш дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат.